Духтарако сазен назен саломати хубай автовокзал омадагием духтаро хиди ами автовокзал хидаш бинои терминал нигоҳ кунед мағозаи Сафия якум ошёна даян аксияи грандиозни сардодагиян барои ид марҳамат тамошобинони азиз биёен иҷара бинен ҳамаи чӣ дорам бовар мекунен мана марҳамат ҳам нижни билё ҳам шарф либос чизе ки махлуайтона беҳтарин нархҳо кати айни замон пешниҳод карда истодаанд ҳозир бо ҷудогона манавор гирифта ҳамаша шумода нишон метавам духтаро нигоҳ кунед борошон ҳамаш нигоҳ кунед чинда овардагиана эксклюзиваи марҳамат духтаро доставка доранд касоне ки имконияти омада надоранд марҳамат рақамашон ҳаст нависен дар равакак шумода доставка мекунанд бинед чӣ хушрӯа буракушон двойка тройка чизе дар корай меёбед рако шок нигоҳ кунен 100 сомон шудаги анамхе киртои паплини фасон и духти ира бинен и моделои ира бинен пешам нишон тиен марҳамат беҳад моделакош хушрӯ 100 сомон шудагие ягон ҷода ин нарх нест инаи моделора бинен гулои ипекайку паплинакои фасон аз ду тараф инамхе оригинал бантик дора ҳамаи ҳамино киртои қиматӣ буданд духтаро ҳозир 100 сомон кардагиан успед кунен биёен духтаро омада наметонен ва бисёриё кристианка мепурсанд марҳамат киртои кристианкаи тайёрак 100 сомон омада натонед нависен хичон шумода доставка мекунанд инаинош бо ғавстаракая 100 сомон ҳаминоям киртои 200 сомон 250 сомон ҳозир аксияда 100 сомон шудагиай автовокзал даем тамошобино бинои ами автовокзал хидаш якум ошёна мағозаи Сафия мана иноям хушрӯ киртои баъза диден чӣ фасонакая натони бисёриё мепурсанд размерош ҳаст марҳамат рақамо ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунед бинен духтарако грандиозная акция дар анамхе двойкачои фасон рафтестай дар мағозаи Сафия ира бинен чӣ хушрӯеранги ипекая материалаш аҷоибот сабука ё брукошон кушоди фасонай акция рафтестай инамино 450 сомон буд 300 сомон кардена 300 сомони духтарако беҳтарин варианти ина тобистона баҳорона дар мағозаи Сафия бо нархи дастрас бо дигар намудошам ҳастай 300 сомон кардагиан инҷада бо дигар моделоям ҳастай ина марҳамат бо метавонен биёен аз наздик хитон бинен ин мағозара нав кушодагиан ва ира бинен чихо удобни материалашку тамоман духтаро аҷоибот и брукакоша бинен иам 300 сомонай и бо 250 сомон будай духтарако нигоҳ кунед бо и цветшам ҳастай ҳамқа хушрӯай маҳқултон мешавад духтаракое ки двойка мепурсиденку ина двойкаи оригинали фасон дар мағозаи Сафия бо нархи дастрас пешниҳод шудагиай мана ёям двойка и материали чиқа фасонае ё чанд пулан инам 250 сомон брукош кати автовокзал даем дӯстони азиз анами бинои автовокзал хидаш якум ошёна мағозаи Сафия касе ки омадан наметона бинависен доставкатон мекунанд ира бинен ишаишта хушрӯай борошон ишаишта хушрӯ моделои беҳтарин лекин духтаро анами двойкара бигирен бовар кунен гуфти гапо ишқ аз нигоҳи аввал беҳад двойкача фасонай ҳам материалаш ҳам хидаш брукша дидена кушоди хушрӯай ира мисолам современияям мепӯшанд ҳамин хелиги сатркачам хушрӯ метова беҳтарин вариантай ҳатман мағозаи Сафия биёен духтарако нигоҳ кунен турецки пижамои беҳад фасон акция рафтестай дар мағозаи Сафия ҳамқа бисёр дорам бо 100 сомон кардагиан бовар мекунен 100 сомон беҳадам хушрӯи материалаш брукушкатяи двойкачае 100 сомон ягон ҷода ин нарх нест духтаро успед кунен ана ино бошад бори гуванҷӯ якум сортошай то 250 ам мефурӯхтанд ҳозир мағозаи Сафияда акция рафтестай 100 сомонӣ кардагиана мана 100 сомон ҳамқа рисункош бисёрай духтаро шумо нависен расмошам мепартоянд ё ки биёен аз наздик бинен автовокзал духтаро якум ошёна мағозаи Сафия мана интихоб хеле зиёда чӣ хеле гуфтум агар набурда надида бошен ё ки дигар намудоша диданӣ хоҳен марҳамат иҷара бинен чӣ хеле бисёрай ҳамаи ҳамино 100 сомон шудагиан ҳамаш хушрӯай духтаро омада натонен доставкатон мекунанд доставка доранд ира бинен духтарако ҳамиқа шарфҳои фасон арзон шидай нигоҳ кунен аҷоибот новинкаи фасон бои материалоира намеген духтаро шарфакои 150 сомона турецкан бо и амбреша диден чӣ хушрӯай 150 сомона шарфҳои фасони туркӣ 100 сомон шудагиай духтаро марҳамат биёен касе ки омада наметона рақамашон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен
қаглош хушруае муроҷиат кунед дар авакак худшон шумода доставка мекунанд. Марҳамат, интихоби хеле зебо васе бо нархи васе. И ҷимҷимако диден духтаро 100 сомон бенигин чошая. Ина марҳамат анатони беҳад материалш хушру турецки оригинал ина намудошам ҳастай. 100 сомони бинои ваяй духтаро автовокзал якум ошёна мағозаи Сафия. духтаро омада натонанд рақамо ҳаст муроҷиат кунед дар авакак бурда шумода мерасонанд. ира бинен духтаро ана моделу мана модел нигоҳ кунед. анами арганзора сезоншон омад шарфои фасони Дубай шарфои хушру 40 сомон шудагай. ина марҳамат каседа дар кораи шарфакои беҳад хушрӯи воима ина 40 сомоне. ина ягон ҷодаи нарх нестай лекин ҳами сангчадорошам ҳами нархай ишам 40 сомон диден духтарако мана 100 сомон мефурӯхтан ҳозир 40 сомон кардагиан. мағозаи Сафияда беҳтарин аксияи идона рафтестай успет кунен. ина сиёшам аст ябор сиёшам нишонтон тиём сангчадор бе сангча кадомешам мегирен 40 сомон иноям. ва ира бинен 40 сомоне духтарако успет кунен. чӣ хеле гуфтам леки агар омада натонен ку худшон шумода дар равакак доставка мекунанд. автовокзал якум ошёна мағозаи Сафия. аз берун яборак нишонтон битим то ин ки омаден ба ҳазур ёбен. мана мағозаи Сафия стор. чизе ки мебинен ку ина аз киртаи сатсма сар карда то шарфои чилсмара аз инҷа метонен ки бо нархҳои беҳад хуб харидорӣ кунен. ҳарейски анам хел киртачои фасонак барои хона ҳамқад сабукан духтаро ира бинен 99 сомона 99 сомонӣ кардагиан. ина чанд моделеш ҳастай 99 сомон материалша бинен и паплин будая паплинакои оригинал ино на обда медроянд на рангшон дигар мешавад. марҳамат 99 сомон. ина моделакора бинен чихе хушрай клубничкара диден духтаро 99 сомон. ина кадомеша мегирен акса рафтестай дар Сафия шоп 99 сомон. ина иша бинен иш бо материалш дига хелая майчния мана иёшам хушру ва вайша бинен фиолетовиша бинен қа хушру чай мана иша ишда фасон иша ишда фасон дар узак барои хона беҳтарин вариант. духтаро бурд мекунен. ина 99 сомонӣ кардагиан. доставка доранд. ина касе ки имконияти омадан надора бинависен худшон шумода доставка мекунанд ё ки биёен автовокзал якум ошёна бинои автовокзал худаш якум ошёна Сафия мағозаи Сафия хулас. ёра бинен духтарако ман шумода чӣ ёфтам киртапӯчои сабукаки паплин ҳам қахшруванина остин дароз баъд қаддошонам дарозая 99 сомон кардагиан. марҳамат ина каседа дар кораи паплинак я намуд сабук я намуд хушру бои рангакошона намеген ҳочнии фасонаи рангош 99 сомонӣ дар ҳатман биёен дар автовокзалан. ин магазин дар автовокзала якум ошёна Сафия шоп. марҳамат Сафия стор. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. касоне ки имконияти омадан надоранд бинависен шумода доставка мекунанд. ира бинен иша ишда хушру иша ишда хушру 99 сомонда ки шумода киртапӯчаи фасони паплин метия духтаро бо паплиношон ҳамаш оригиналая. ина размерош ҳастай бинависен бо мефаҳмонантуна. тройкаву мана тройка духтарако тройкара фасониша бинен чихо хушру чай. марҳамат бо нархша намеген 220 сомон. кардиган дора туника дора брук дора тройкаи фасон материалаш аҷоиботай духтаро ҳичи намешава. ина бинен чихо хушрӯае материалаш. ина бинен аҷоибот. нарх 220 сомон. ҳозир ҳама инами моделора кофтестай ҳатман пеши Сафия биёен Сафия шоп биёен духтаро Сафия стор биёен духтаро меёбен. лекин агар омада натонен бинависен худшон шумода доставка мекунанд 220 сомон. автовокзал якум ошёна Сафия стор. шуморо интизоранд.